Ҳазрати Умар, Худо раҳмату мағфираташ кунад, ки бениҳоят мо ошиқи Умар ҳастем, Умарро бениҳоят дӯст ҳам медорем, зеро ки тамоми вуҷудаш аз Худо метарсид, бениҳоят аз Худо метарсид. Расули Акрам беҳуда нагуфтанд: лав кана баъди набиюн лакана Умар ибн алхаттоб. Агар пайғамбарӣ хатм намешуд, ҳар оина баъди ман пайғамбар Умар буд. Ин гапа намегуфт. Умаре ки Расули Акрам қасри ӯро дар ҷаннат дида буд ва ҳатто гуфт: ман дохили қасри ту нашудам, зеро ки ғайрати ту болои ман ғалаба кард. Ҳамон Умар. Бародаро, Фатзор Плюс овардагем, оригиналаш истеҳсоли Франсия мебошад, яъне ки барои харобшавӣ як пачкаш 36 капсула дора, як пачкаш ай 8 то 12 килоро метавонад хароб кунад. Кадоме даркор бошад, занг занед, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. Бародаро ва хоҳарое ки аз витилиго, яъне аз сафедшавии пӯст азият мекашед, беҳтарин роҳи ҳаллро ширкати Шифофармо ба шумо пешниҳод мекунад. Марҳамат, ба шумо маз пигменто ва таблетка пигменторо тавсия медиҳад ширкати Шифофармо, ки дар муддати кӯтоҳтарин шумо метавонед пигментои худро ё яъне сафедшавии пӯсти худро бартараф кунед. Бародаро ва хоҳарое ки дар ҳамин мушкилӣ дучоранд, метавонанд муроҷиат кунанд ва касали худро табобат кунанд. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда, барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷӣ Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: +7 926 319 59 61. Ҳазрати Умар, Худо раҳмату мағфираташ кунад, ки бениҳоят мо ошиқи Умар ҳастем, Умарро бениҳоят дӯст ҳам медорем, зеро ки тамоми вуҷудаш аз Худо метарсид, бениҳоят аз Худо метарсид. Расули Акрам беҳуда нагуфтанд: лав кана баъди набиюн лакана Умар ибн алхаттоб. Агар пайғамбарӣ хатм намешуд, ҳар оина баъди ман пайғамбар Умар буд. Ин гапа намегуфт. Умаре ки Расули Акрам қасри ӯро дар ҷаннат дида буд ва ҳатто гуфт: ман дохили қасри ту нашудам, зеро ки ғайрати ту болои ман ғалаба кард. Ҳамон Умар, ҳамон Умаре ки яфирру мин зиллиҳи ашшайтон. Расули Акрам гуфт: Умар, ту вақте раҳ мегардӣ, шайтон аз сояи ту метарсад, барое ки ту аз Худо метарсӣ. Ҳамин Умар одат дошт, ки шабҳо дар ҳамон маҳаллаи Мадина, дар шаҳри Мадина сайр кунад, то ба рӯз хоб намекард. Мегашт, мардум чӣ муҳиммот дошта бошад, чӣ мушкилот дошта бошад, мардум дар кадом мавзӯъ суҳбат мекунад, чӣ камбудиҳо бошад. Ин гуна халифаҳо буданд, ин гуна пешвоҳо буданд. Мегӯяд, ба назди як тирезае омад, ки як зан, мегӯяд, дар бистар танҳо хоб буд. Мегӯяд, ба худаш мегуфт: Худоё, ман аз ту метарсам, ва илло агар натарсам, оташ бар ин ҷогаи худ мезанам, яъне зино мекунам. Мега, ин сухана мегуфт. Чанд муддат аст, мегуфт, Худоё, ин чанд муддат аст шавҳари ман дар ҳарб аст, дар муҳориба аст. Худоё, кай ира меёрӣ, мерасонӣ? Иштиҳои шавҳар дорам. Парвардигоро, аз ту метарсам ва илло ба зино даст мезанам. Мега, ҳамин сухана мегуфт. Умар вақте, мега, ин сухана шунид, дар вуҷудаш як ларза пайдо шуд. Гуфт: дар асл инсон аст, охи иштиҳо дорад. Дар ҳол, мегӯяд, пеши духтараш омад, Ҳафса. Ин дар замоне буд, ки пайғамбар аз дунё гузашта буд, Умар дар хилофат нишастагӣ буд. Ҳафса, ки зани пайғамбари Худо буд, духтари Умар буд, омад, гуфт: Ҳафса, гуфт, аз ту як чиз мепурсам. Чӣ чиз? Зан чанд қадар тоқат дорад бе шавҳар? Ҳафса мега ҳаё кард. Занҳои ӯ вақто ҳам ҳаё доштанд. Занҳо бениҳоят ҳаё доштанд. Имрӯз бин хоҳарҳои мо ва шумо дар кадом сатҳ қарор доранд. Мо ва шумо ҳам та даҳаномон пӯшидагӣ, боре ҳам намегем ки амри худота ба ҷо биёр, аз Худо битарс. Ҳатто ҳамира намегем, метарсем, ғайрат надорем. Намедонем ки фардо мо ва шуморо аз ин фарзандо мепурсанд. Ина намегем, ина намефаҳмем. Мега ҳаё кард. Гу Ҳафса гуфт ҳаё накун, ту агарчи духтари манам бошӣ, ту модари ман ҳастӣ, ту зани пайғамбар ҳастӣ. Занҳои пайғамбар модари мо ҳастанд. Мега Ҳафса тоқат накард, ба забон нагуфту ба даст ишора кард, 4 ишон дод. Гуфт 4 моҳ метавонад ки зан бешавҳар тоқат кунад. Ва мега оятеро аз сураи Бақара хонд. Ин оята маънош ҳамин аст ки агар мардҳо аз шумо 4 моҳ ҷудо шуданд, шумо метавонед ки назди қозӣ муроҷиат кунед ва хатти талоқи худа бигиред. Ин 4 моҳро вақте ки мегӯяд оят ки зикр кард, ҳазрати Умар дар ҳол омад, пурсон кард шавҳари ҳамин зан дар куҷост? Гуфтанд дар Эрон ҷанг меравад, дар Эрон аст. Ҳазрат дар ҳамонҷо хат бароварданд ки кадом сарбозе ки ба ҷанг меравад аз 4 моҳ зиёд дар муҳориба иштирок накунад, 4 моҳ пас назди занаш ҳатмӣ ҳозир шавад. Ин суннати ҳазрати Умар аст ки дар ҷангҳое ки ҳазрати Умар ташкил мекард ин суннат ҷорӣ карда буд. Аз 4 моҳ зиёд яъне аскар ҷанг накунад, балки омада зани худша хабар бигирад. Ина бин, ин тарси Худо буд ки ҳазрат ина мушоҳида карданд ва ира дар амал ҷорӣ карданд. Як шаб мегӯяд, як қиссаи дигарша мегем иншоаллоҳ, баъд дуо мекунем. Қиссаҳои Умар бениҳоят зиёд аст, бениҳоят зиёд аст. Як шаб мегӯяд як намоянда аз шаҳри Озарбойҷон, Озарбойҷон ҳам хеле шаҳри қадимина аст, аз намояндаҳои подшоҳи араб ҳамон Озарбойҷон як намояндаша назди ҳазрати Умар равон кард. О Худо тарсира ман бар шумо мегӯм. Вақте мега ин намоянда омад, шаҳри Мадина дар расид, шаб буд. Гуфт хонаи агар Умар бирам дар шаб ташвиш мешавад, шаб дар масҷид шаба мегзаронам, саҳар иншоаллоҳ он пайғоме ки подшоҳ бар ман кардааст бар Умар мерасонам. Шаб мега омадам дохили масҷид дар омадам. Ҳамин намояндаи Озарбойҷон вақте мега дар омадам дар масҷид нишастам, аз як гӯшаи масҷид мега шаб бевақт буд, гиря меомад, садои гиря меомад. Касе мегуфт Парвардигоро маро бибахш, Парвардигоро гуноҳҳое ки ман кардам ҷумлагиро бибахш, Худоё маро аз бандагии худ дур насоз, Парвардигоро оқибати кори маро ба хайр бисоз. Мега ҳамта касе буд мегуфту дуо мекард, гиря мекард. Ба ногоҳ мега ман муштоқ шидам, аз дуои ӯ лаззат мебурдам. Вақте мега дуоша тамом кард ва мега дар гӯшаи масҷид нишаст, ба наздаш қадамзанон рафтам ва дар паҳлӯш нишастам, гуфтам эй ошиқи Худо, ту ки ҳастӣ? Мега ҳазрат ба ҷониби ман нигоҳ кард, гуфт ман Умар ибн ал-Хаттоб ҳастам. Мега дар вуҷудам як ларзае пайдо шуд, ман овозаи Умарро шунида будам, Умарро надида будам. Дар ҳолате ки Умар бо подшоҳ буд. Мегӯяд гуфтам дар ин бевақтии шаб ҳазрат ту рӯз то бегоҳ машғул ҳастӣ, шаб чӣ мешавад ки роҳат мекардӣ? Ҳазрат мегӯяд гуфт эй бародар, агар ман шаб хоб кунам ҳаққи ин бандагии Худоро кӣ мекунад? Агар рӯз ба хоб бирам ҳаққи ин раият, ҳаққи ин мардума кӣ ба ҷо меорад? Барои писари Хаттоб хоби шаб хоби рӯз ҳаром аст. Ҳазрат мега ҳамта муроҷиат карданд. То ба рӯз мега суҳбат кардем, саҳар мега бомдода як ҷоя боз дар ҳамон масҷид хондем ва мегӯяд ба ҷониби ман гуфт ягон пайғоме доштӣ? Мега гуфту ман аз Озарбойҷон омадам, аз подшоҳи худ як ҳадияе барои шумо овардам, ӯро мехоҳам ки ба шумо таслим кунам. Ҳазрати Умар гуфтанд хуб мешавад ки хона бирем, Дар хона ман шумо ра меҳмондорӣ мекунам, ҳар пайғому ҳар ҳадияе ки дорӣ онҷа ман аз шумо қабул мекунам. Ҳазрат дасти ӯро гирифтанд, мега ба хона омаданд. Вақте дар хона даромаданд, он замон мега зани ҳазрати Умар духтари Алӣ буд, Умми Гулсум. Фарёд зад: Умми Гулсум, ин меҳмон аст, ягон таоме дошта бошӣ назди мо биёр. Умми Гулсум мега садо дод: Умар, дар хона ба ҷуз нони хушк ва каме аз малахи пухтагӣ дигар чизе нест. Хонаи подшоҳ ки аз се як қисми дунё дар дасти ҳазрати Умар буд, ба ҷуз нони хушк як каме аз малахи пухта дигар чизе нест. Дар хонаи подшоҳ гӯшти бирён нест, дар хонаи подшоҳ нони мулоим нест, дар хонаи подшоҳ ягон оши дамдохтагӣ нест, дар хонаи Умар пуле нест, моле нест, дар банкҳо пул надорад. Ҳазрат як каме хушка мега нона овардан. Ин намояндаи Озарбойҷон мегӯяд вақте ки ман зери дандон мемондум, дандони ман дар он нон гузар намекард, намегирифт. Лекин Умарро медидум, оҳиста оҳиста мега ҳамун нона мехӯрд. Вақте ки болое ки ҷое нишастам, фақат замини холӣ буд, чизе партофтагӣ набуд. Баъд аз ин мегӯяд ба ҷониби ман гашт, гуфт: чӣ ҳадия дорӣ? Мегӯяд латтама кушода кардам, ҳамон рӯи мо роҳе ҳаст ки ба ғайр дар шаҳри Озарбойҷон дигар дар ҳеҷ ҷо пухта наметавонанд. Инро фақат кайбонуҳои Озарбойҷон пухта метавонанд ва инро фақат подшоҳҳо мехӯранд, дигар ҳеҷ кас намехӯрад. Умар мега вақте нигоҳ кардам аз ин суханҳои ман чунон мегӯяд пешониҳо рагҳош мехест. Мегуфт фақат ҳамин миқдор аст? Гуфтам бале, ҳамин миқдор аст. Гуфт фуқарои мусулмоне ки беруни Мадина зиндагӣ мекунанд, онҳоро ки ҳавло метад? Мегӯяд гуфтам охи ин боиси шумост. Мегӯяд гуфт дастмолта ҷамъ кун, ин ҳадияро бурда ба подшоҳ бите, бугӯ агар дафъаи дигар ҳамчунон муомила ба Умар мекунад, ба Худо қасам рагҳои гарданша мебурам. Инҷа мусулмонҳо гушнаву ташнаву ҳалвора Умар бихӯрад. Бин ин худотарсиро бин. Ҳазрат хӯроки мулоима барои худ ихтиёр намекарданд, барое ки тарси Худо доштанд. Раъсу куллу л-амр мухофатуллоҳ, сари ҳамаи корҳо тарси Худо ҳаст. Мо ва шумо бояд ки дар худмон тарси Худоро ҷойгир бикунем, аз Худо битарсем. Иншоаллоҳ мо ва шумо ҳам дар дунё ҳам дар қиёмат албатта сарбаланд ҳастем. Ҳеҷгоҳ хоҳ дар пинҳонӣ бошем бародаро, хоҳ дар ошкоро бошем, шумо фақат ва фақат тасаввур кунед ки Худо шуморо нигоҳ дорад, Худо дар назораи шумо ҳаст. Чигунае ки пайғамбар мегӯяд: اعبدالله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Худоро чунон ибодат кун ки ҳамчуноне ки ӯро дида истодаӣ, агарчи ӯро намебинӣ, ӯ туро мебинад. Ҳамчунон Худоро ибодат бикун. Ҷумъаи пешин мавзӯи мо ва шумо дар бораи марг буд ва шиддати марг буд. Ин мавзӯъ хеле мавзӯи дарозмуддат ҳам ҳаст, зеро ки тамоми китобҳо дар боби марг ва шиддати марг албатта суханҳо меравад. Ин ҷумъа ҳам ки бошад иншоаллоҳ ин мавзӯъро бар шумо хотима мебахшем. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. صدق الله العظيم. خدا بر ما و شما میگوید ای بندگان، شما از خاک آفریده شدید. یعنی پدر شما حضرت آدم خداوند از خاک خلق کرد. و فیها نعیدکم، شما را مادامی که من از خاک پیدا کردم، میگد خدا، و فیها نعیدکم، باز شما البته به خاک مبدل میشین. خاک بودین، باز به خاک مبدل میشین. و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارة اخرى، باز از همین خاک روز قیامت وقتی که امر به زنده شدن شما می شود، شما باز از همین خاک سر می بردارین. شما خاک از خاک پیدا شدین، به خاک رجوع میکنین، باز از همین خاک روز قیامت شما سر می بردارین. اگر چندی سلیمانی به خاک دهر یکسانی، اگر چندی سلیمانی، سلیمان بی نهایت بای بود، حضرت داوود بچش، اگر چند تای سلیمان باشی، میگد اگر چندی سلیمانی به خاک دهر یکسانی، و یا جمشید و خاقانی به خاک دهر یکسانی، اگر قند و عسل نوشی، اگر قند و عسل نوشی، اگر ملبوس زر پوشی، به ماهرویان در آغوشی، به خاک دهر یکسانی. اگر قند و عسل نوشی، اگر ملبوس زر پوشی، به ماهرویان در آغوشی، به خاک دهر یکسانی. اگرچه فرد دورانی، یعنی اگرچه آدم عادی هم که باشی، اگرچه فرد دورانی، به تخت خویش سلطانی، تو اندک روز مهمانی، به خاک دهر یکسانی. اگرچه شاه تورانی، اگرچه شاه تورانی، کی زور از شیر غرانی، پسند پهلوانانی، به خاک دهر یکسانی. به یاد روی جانانی، به یاد روی جانانی، جنون تو سینه بریانی، چو بلبل گر غزل خوانی، به خاک دهر یکسانی. البته به البته از خاک بودیم، به خاک باز میگردیم، باز از خاک روز قیامت ما و شما سر میبرداریم. ای ز خاکت آفریده خاکیا هوشیار باش، خاک بودی خاک گردی در منیان هوشیار باش. البته دنیا جای ابدیت نیست، دنیا جای نیست که ما و شما ابدی زندگی کنیم. اگر از خلاصه مرگ همین ما و شما بفهمیم، همین قدر ما و شما بفهمیم که دنیا جای ابدی نیست، همین برای ما و شما کفایت کننده است. رسول اکرم میگد کفا بالموت واعظا، برای شما داملای امر معروف کننده لازم نیست. در صورتی که آدم عاقل تابوت بیند باید که عبرت بگیرد، میگد پیغمبر. تابوت برای شما داملا هست، تابوت برای شما خود مولوی هست، همون خود برای شما عبرت هست. دنیا جای ابدیت نیست. زمان پیغمبر خدا بود، رسول اکرم میگد دائم نماز با جماعت که میخواند، پس میگشت به سوی مردم نمازخانه ها را نگاه میکرد و میپرسید فلانی کجاست، فلانی کجاست. یک مرد و زن بی نهایت در پشت رسول اکرم دائما نماز با جماعت ادا میکرد. یک روز میگه رسول اکرم بین این مویسفید و این عائله مویسفید که کمپیر بودن، اینها حرکت کننده به سوی نماز جماعت بودن. Имрӯз Худо мо ва шуморо тани сиҳат додааст, саломатии хуб додааст, масҷидҳои кушодае ки боз мегум ғанимат ҳастанд, инҳоро додааст. Мо ва шумо ба ин қадри неъмати Худо намерасем. Боз Худо раҳмат кунад Умара, суханам камтар берун аз мавзӯъ мешавад. Давраҳои ҳазрати Умар буд. Ҳазрат мегӯяд вақте ки паҳлӯ гаштан нигоҳ кардан ки як мард дар ҷамоат нест, мегӯяд гуфт фалонӣ куҷост? Гуфтан фалонӣ бемор аст. Ҳазрати Умар вақте мешунид ки фалонӣ бемор аст, мерафт тафтиш мекард дар асл бемор аст ё на. Мегӯяд вақте ки шунид бемор аст, хез мегӯяд хонаш рафт, хонаи ҳамон мард рафт. Мегӯяд дарша тахта кард, гуфт фалонӣ. Мегӯяд аз дохил овоз дод лаббай, ва мегӯяд омад дара кушод. Вақте Умарро дид, ларза дар вуҷудаш пайдо шид. Мегӯяд ногуфтаи Умар гуфт, Умар гуфт ман сабаби наёмадани ҷамоатам бемор ҳастам. Ҳазрати Умар гуфт ту бемор ҳастӣ? Гуфт бале бемор ҳастам. Гуфт лаънати Худо бар ту. Умар тура алҳол гуфт эй фалонӣ, ту лаббай гуфтӣ омадӣ ку? Тура Худо файрод дорад ҳайя ала салат, ҳайя ала алфалаҳ, биен ба сӯи намоз, биен ба сӯи наҷот. Чаро Худоро қабул накардӣ гапша? Чаро гапи Умара лаббай гуфтӣ? Ин Умара хитобаш буд. Гапи Умара тасдиқ мекунӣ, лаббай мегӯй, ба наздаш меоӣ, гапи Худои худта қабул намекунӣ. Расули Акрам мегӯяд пурсон кард ин мӯйсафед ва ин кампире ки аз паси ман намоз мехон куҷост? Гуфтанд инҳо як писаре доштанд, он писар вафот кард. Ин мӯйсафеду кампир поҳошон аз кор мондагӣ ҳаст. Ӯ фарзанд доим инҳоро пушт мекард, меовард дар паҳлӯи ту мегузошт, намозам мехондам, боз ҳуҷ карда ба хонаи худаш мебурд. Расули Акрам мегӯяд ба сӯи саҳобаҳо гуфт огоҳ бошен, агар дунё абадӣ мешуд, агар дунё як одама барои худ қарор медоду парвариш мекарду абадӣ зинда нигоҳш медод, ҳар оина ҳамин ҷавона Худо намекушт, зеро ки бениҳоят хизмати шоистае дар ҳаққи падару модар кардааст. Локин дунё абадӣ нест. Ина Расули Акрам барои ӯ гуфтанд. Ибни Масъуд дар ҳадисҳо мегӯяд ки аз номи пайғамбари Худо ривоят мекунад: инна аҳадукум юҷмаъу халқуҳу фи батни уммиҳи арбаина явман нутфа сумма якуну алақа сумма якуну музға. Пайғамбари Худо гуфтааст ба дурустӣ ин ки фарзанди одам дар шикамби модараш 40 рӯз ҳамон обе ки дар раҳми модар ғалтидагӣ ҳаст, дар бачадони зан афтидагӣ ҳаст, ҳамон об 40 рӯз қарор меистад. ҳеҷ тағйирот дар ӯ об пайдо намешавад. Сумма якуну алақа. Баъди 40 рӯз ин об, Расули Акрам гуфт, ба хун табдил мешавад. 40 рӯзи дигар хун мемонад. Сумма якуну музға. Баъд 40 рӯз паси дигар ин ба гӯшпора табдил ёфтагӣ, баъд оҳиста оҳиста аз ҳар мавзеи ӯ аъзоҳои инсон ташкил шидан мегирад. Бин, дар давоми 120 рӯз 40 рӯз об аст, 40 рӯз хун аст, 40 рӯзи дигар гӯшт аст. 4 моҳ. Дар давоми 4 моҳ ин аллакай ба шакли инсонӣ аз 4 моҳагӣ табдил меёбад. То 120 рӯза агар фатвои имрӯза мегӯяд агар зан бихоҳад ки аборт кунад, яъне фарзанда сиқт мегем, агар нобуд кунад ҷоиз аст, лекин баъди 4 моҳагӣ дигар ҷоиз намешавад, ҳукми қатл дар байн пайдо мешавад, ҳамчуноне ки фарзанди худша қатл кардааст. Ина фатво мегӯяд. Хоб, сумма юрсилу алайҳи алмалак фаянфиху фиҳи арруҳ. Пайғамбар гуфт баъди 120 рӯз дар ҳамин ҷанин, дар ҳамин фарзанде ки дар шикамби модар аст, Худованд як малоикаре равон мекунад ки дар ӯ ҷона бидам. جان در وجود او فرزند داخل می شود. و یکتب به اربع به اربع کلمات. به همین طفلی که در شکم مادر است 4 کلمه نویسانده می شود. خداوند امرش میکند اولا جان در وجود او داخل کن، بعد 4 کلمه را در تقدیر او کتابت کن. این 4 کلمه چیست؟ اجله، عمله، رزقه، سعید او شقی. بنویس که چند سال عمر میبیند، بنویس کدام عملها را در دنیا انجام میتد و باز کتابت کن چی مقدار رزق روزی دارد و 4 کتابت کن که اینه که از شکم مادر بیرون میشود بدبخت است یا نیکبخت. این شب کتابت کن. این یک حجت از نام خدا میگیرد، او را آمده در تقدیر همو انسان چکار میکند؟ مینویسد. خب این مطلب من از این حدیث چیست؟ وقتی که انسان دمی آخرش میشود، ببین باز 5 ملائکه نزد جان گرفتن او میآید. یکمش داخل میشود، میگوید السلام علیک یا عبدالله، ای بنده خدا، سلام و رحمت خدا بر تو. اگر بنده نمازخوان و بنده خدا ترس باشد، هم تا معامله از جانب این 5 ملائک پیش از جان دادن میشود. میگفت است السلام علیکم ای بنده خدا، انا مؤکل بارزاقک، اگرچه رزق رسانی تو خدا بود، لیکن من همان ملائکه بودم که او رزق به تو می آوردم می رساندم. فطلبت الارض شرقا و غربا فما وجدت من رزقک لقمة. امروز من تمام روی زمین دور زدم، لکن از رزق تو ای بنده خدا یک لقمه دیگر نیافتم. رزق تو تمام شد. بنده از جانب رزقش امیدش کنده می شود. دویمش داخل می شود، من هم تا سوال سلام می دهد، من کی هستم؟ من همان ملائکی هستم که بر نفسهای تو وابسته بودم، که نفس تو را بیرون می بردم، درون می دراوردم. امروز هرچی که کافتم دیگر از نفس تو دیگر نفس نیافتم. یعنی نفسهای تو هم چی شد؟ تمام شد. رزقی تو تمام شد، نفس تو تمام شد. داخل می شود دیگرش، من وابسته بر نوشیدن آبهای تو بودم، امروز بالای زمین دور زدم، برای نوشیدن تو یک قطره آب نیافتم. امیدت ای بنده خدا از نوشیدنم کنده شود. از نوشیدنم بنده در او حالت چی می شود؟ امیدش کنده می شود. دیگرش داخل می شود، می گوید من وابسته بر قدمهای تو بودم که قدم تو را پیش می بردم، پس می بردم، به حکم خدای تو. امروز بالای زمین دور زدم، لکن در هیچ جا دیگر تو قدم زدن نمیتونی، قدم تو هم کنده شد. پنجمش میگوید من وابسته بر عجلی تو بودم، وابسته بر روزهای تو بودم، امروز هرچی که سراغ کردیم بالای زمین دیگر از حیاتی تو هیچ روزی نیافتم. بنده از این شنیدن اینها البته آگاه می شود که من دیگر در این دنیا قرار من، حیات من تمام شد. این ملائکایی که از اول آمدن چه ها کردن، ملائکی که آخر آمد چرا البته انجام داد. عمر، عبدالله ابن عمر ابن العاص میگوید کان ابی کثیرا ما یقول اینی لا اعجب من الرجل. همین عبدالله ابن عمر ابن العاص، این اون عمر نیست، میگوید من پدر داشتم، پدرم عاص نام داشت، میگفت که من تعجب میکنم، پدرش به همین عبدالله میگفت است، من الرجل الذي ينزل به الموت و معه عقل و اللسان لا يسفه. میگه از پدر میشنیدم که برای چی که همین آدمهایی را که مرگ بالاشان میآید در زمانی که زبانشان کار کردی سای، Дар замоне ки ақлш бо ҳамроҳии худаш ҳаст, чаро ки васф намекунанд ки марг чӣ гуна сахт аст? Чаро васф намекунанд? Абдулло мегӯяд вақте ки ҳамин падар ма аҷалш омад, болои сараш омадам, гуфтам падар, ту доим мегуфтӣ ки ман дар мардум таъҷуб ҳастам ки забонҳошон кор мекард, ақлҳошон бо худшон буд, чаро ки шиддати марг бар мо баён намекунанд? Имрӯз болои ту ҳамин шиддати марг омадааст, чаро сифат намекунӣ? Мегӯяд падарам ба ҷониби ман гуфт الموت اعظم من الوصف. عبدالله گفت در حقیقت من میگفتم که چرا مردم وصف نمیکند، لیکن این شدت مرگ، بزرگی مرگ از وصف کردنم بالا بوده است، این را وصف کردن نمیشید است. ولکن سأوصف منه شیئا، لیکن عبدالله من بر تو کمی از این را بر تو بیان میکنم که شدت مرگ چگونه من حس میکنم. حضرت چی گفتن؟ گفتن علی کتف جبل رزوه. الحال گفت عبدالله من حس میکنم که من نمیدانم که بالای همین کتفی من همون کوی رضوان هست یا نه، لکن حس کرده ایستادم که همون کتفی من ده یک کوی کلانی که در پهلوی خانه داریم بالای کتفی من است، من کتف ما جمانده نمیتونم. من همتا تصور کردیستم. و دویم چیزی که حس میکنم الروح تخرج من ثقب الابره، همون پلوشی سوزن میگه ما و شما، آیا همون سوراخی سوزن گفت دیده عبدالله؟ حس میکنم که نفس من فقط به همون سوراخی برآمده است. چنان یک مشکلات بالای من آمده است که همین شدت مرگ هم تا حس کردم بالای کتفم یک کوه هست و نفس من به مثل همون سوراخی سوزن میبراید. و فی جوفی، در شکمم باشد شوکتون اوسج، در داخل همین روده های من حس میکنم که بوته خار مرغلان داخل است که هر یک رگ مرا او میخلاند. همچنان گو حس میکنم. و دیگر وصفی که بر تو کنم گو عبدالله این است که من در همین زمینه که خوابم، الحال زمین آسمان در بالای من نزدیک آمده است، فکر میکنم که بین این الحال من جقیده میشم. آیا همته هست؟ عبدالله که میفهمید اینها یعنی علاکه در بگیم یک خیالات این بنده، علاکه در روح این بنده گذشته سای، خدا همتا شدت مرگ به بنده همتا ایشان میتاد، اگرچه چشم انسان او را نمیبیند. اینا البته شدت مرگ هستند، شدت موت هستند. مرگ البته آمدنی هست، در آمدن مرگ هیچ شک و شبهی نیست. شاعر عرب میگه الموت یأتی بغتة، مرگ ناگهان به سر بنده مؤمن میآید. مرگ پیشکی حجت ندارد، پیشکی یگان دستخط ندارد، یگان مکتوب روانه میکند، بلکه ناگهان به بالای بنده چیکار میکند؟ هجوم میکند. در هر حالت ما و شما البته تیار باشیم. چگونه ای که رسول اکرم پرسیدند من اکیس الناس، من اکرم الناس، زیرکترین مردم کی است؟ کی است؟ از همه زیرک، از همه چقان، از همه هوشیار کی است ای پیغمبر خدا؟ و کی است از همه دیده مکرمترین انسان در نزد خدا کیست؟ رسول اکرم چی گفت؟ گفتند من یذکر الموت، کسی که زیاد ذکر میکند موت را، کسی که بسیار به یاد خود میارد موت را، و اشدوهم استعدادا له، و از همه زیرکترین، از همه هوشیارترین بنده همونی است که اولا دائما در یاد مرگ است، و دوم این که برای روز مرگش فقط توشه ذخیرت میکند، فقط جمع میکند عبادت، کارهای نیک جمع میکند، تا که او یقین میداند که روز از روزها این دنیا را البته میگذرد. افسوس میخوریم دیگر فایده ما نمیکند. Мурда дар вақти ғусл бо ғассол гӯяд ин ҳарф бо забони ҳол. Вақте мурдаро мега болои ҳамон тахта дар рост мекунанд барои шустан, ҳамон мурда мега як садое дорад, ки садои ӯра инсон намешнавад. Лекин ӯ чӣ мегӯяд? Мурда дар вақти ғусл бо ғассол гӯяд ин ҳарф бо забони ҳол. Буд мислам мисли ту тару тоза, қуввате доштам ба андоза. Ҳамраи ҷисм буд ҷони ман, муддате гуфтам ину вони ман. Дар маҳалле ки кардаму гуфтам, буд фикрам аёламу ҷуфтам. То ки гаштам харобу бечора, нотавон ҳол зард рухсора. Ҳазрат мегӯяд ба сӯи ҳамун ғассол ҳамин гапҳоро мегуфтааст, ки эй ғассол, ман ҳам мисли ту тару тоза будум, ман ҳам мисли ту қуввате доштум, мисли ту ҳаракаткунанда будум. Ҳар даме ки мехестуму менишастум, фарзандҳову зану фарзандҳом дар ёди ман буд. Ҳатто чунон меҳнату заҳмат барои мин фарзанду кӯдакон кардум, ки ин чеҳраи зарде ки аз ман мебинӣ, ҳама ин барои фарзанду зан аст. Миннатҳо мекардум. Лекин имрӯз чикор кунум, ки марг болои ман омад ва маро барои шустан омода карданд. Ман худ дигар ғайрате надорам, ки бадани худма бушум. Меравам ба раҳи зиму борик, дар давом мегуфтааст, меравам ба раҳи зиму борик, медароям ба хонаи торик. Албатта роҳе мерам, ки хеле роҳи борик аст. Хонае дохил мешам, ки ҳеҷ равшанӣ надорад. Равшании гур чи аст? Қироати Қуръон аст. Равшании гур чи аст? Намози бо ҷамоат аст. Равшании гур чи аст? Тарси Худо ҳаст. Меравам ба раҳи зиму борик, медароям ба хонаи торик. Ин ҳама дар мақом мемонад, сари танҳом мефиристонад. Ҳамаи он чизое ки ман дар дунё захира кардам, ҳамаи он чизоеро ки ман тӯб карда ҷамъ кардам, ҳама ин дар мақом мемонад, сари танҳо мефиристонад, сари танҳои маро мефиристонад. Дар давом гуфт: он чи бигзашт вақти ҷон додан, шарҳи онро Худои донад ман. Он чизе ки вақти ҷон додани ман гузашт, ира ба ҷуз Худо ва ба ҷуз ман дигар ҳеҷ васф карданаш номумкин аст. Он чи бигзашт вақти ҷон додан, шарҳи онро Худои донад ман. Баъд аз ин уқубҳост пай дар пай, менадонам чӣ бигзарад дар вай. Бо баъди ин ҷон додан ман медонам, ки чанд уқубаҳои дигар азоби гур аст, саволи мункару накир аст, гузаштани пули сирот аст, додани номаи аъмол аст. Оё инҳош чӣ гуна бар болои ман меома бошад, инша ман намедонам. Ҳазрат дар охир мо шуморо ҳамон мурда насиҳат мекунад. Зиндаҳо ку насиҳат доранд, мурда ба мо шумо чӣ мегӯяд? Гӯш бояд бишнавад инро. Барои ин суханҳое ки мегӯем, барои ин гӯши инсонӣ дар кор, гӯши оқилӣ дар кор, гӯши одаме дар кор, ки ин гапа дар асл қабул кунад. Гӯш бояд ки бишнавад инро, бикунад фикри ҷони ширинро. Барои ин суханҳо гӯш дар кор. Гӯши сар бо ҷумла ҳайвон ҳамдам аст, гӯши дил махсуси насли одам аст. Барои ин суханҳо гӯши дил лозим. Гӯш бояд ки бишнавад инро, бикунад фикри ҷони ширинро. Чашм бояд ибраташ бинад, бар сари ҷодаи амал шинад. Ба чашм мебинӣ мурдаро мешӯй, ба чашм мебинӣ тобута мебардорӣ, ба чашм мебинӣ бурдаро дар лаҳат ҷо мекунӣ, лекин тааҷҷубовар аст, ки худ ибрат намегирӣ, худ ба худ намеой, ки фардо ман ҳам дохили ин қабр ҳастам, ман ҳам албатта як мурдашӯеро баҳри ман мекобанд. Ин шаб ба ёди мо шумо намеояд. Чашм бояд ибраташ бинад, бар сари ҷодаи амал шинад. Ақл бояд кор фармояд, мурдаро бинаду ба худ ояд. Ҳазрат мегӯяд: мурдаро ки диден, ба худ биёен. Ҳамон худ марг аст. Он ҳоле ки ӯ бародар гирифтор аст, ӯро марг ҳамта кардааст. من بر شما نمیگم که تمنای مرگ کنید، زیرا ابو هریره روایت میکند حدیث پیغمبر خدا را، رسول الله گفت است لا یتمنى احدکم الموت، امتان من شما مرگ آرزو نکنید، نگین که خدایا مرا تیسر از دنیا ببر، ایرا نگین که شما گناهکار میشین، نگین که خدایا مرا تیسر از دنیا ببر. برای چی؟ برای این است که رسول الله میگد که لعلکم یزداد اما محسنا لعلکم یزداد، اگر تو آدمی نیکوکار باشی شاید نیکیت زیاد شود، و این کان مسیئا، اگر تو گناهکار باشی لعلکم یستعتب، شاید که تو توبه کنی و به سوی خدا باز بگردی. از این خاطر گفت شما مرگ هیچگاه افسوسش نخورین، هیچگاه تمنا نکنین، لکن استعید للموت قبل نزول الموت، پیش از مرگ آمدن شما حتمی برای مرگ برای خودتان آماده داشته باشین، باید که تیار باشین. شما فکر نکنین الحمدلله که امروز ناوابسته من بدانم که آدمی در زینه پس از دنیا میگذرد و مالدار و دولتدار و منصبدار نمیگذرد، این برای ما و شما یک افسوس است، لیکن همه میگذرد. در دنیا هیچ کس ابدی نمیماند، همه مورد سوال در نزد خدا با قرار میگیرد. این است یک مختصرا درباره مرگ و آن شدت هایی که البته دارد. باز بر شما میگم که خیلی موضوع مرگ خیلی موضوع درازی هست، برای مرگ بیان کردن شاید برای ما و شما باید 2-3 جمعه دیگر لازم باشد که باز ایرا مفصلتر و مکملتر برای شما بیان کنیم. لیکن البته برای آدم عاقل باز گشته میگیم که همین تابوت هایی که از پیش شما میگذرد همین خود همش موعظه هست، همه همین خود خبردار کردن است که ای انسان تیاری خود ببین که فردا نوبت تو هست.